бизнеси тайёри фурӯшӣ дар тарафи дуарз сехи истеҳсоли колодесбурорӣ, колодес, кришкаи колодес, септик, монолитни плито барои болои баъзе ҳоҷатхона вайда мегиранд. Ҳама ҳамин чизора истеҳсол карда мешавад. 5 та қолаб дора, қолаби колодес, 5 та дига қолаби кришкаи колодес дора. қолабош ҳамаш хеле самодели, яъне вариантҳои осон карда. И барои кришкаи болои даҳанпӯши колодеса мерезем. баъд бо қолабо дора барои кришкарезӣ, кришкаҳои чоркунҷа. ина қолабош аст. қолабош поле аз жести, ина аз жести 4 миллиметра. беҳад сифатш ҳам хуб мебиёяд, ҳам бақувватида. аз заводское ки мерезанд дар баъзе жбкора и бақувваттар мебиёяд. вибратори дора, вибратсия метемаш. ина вибратсия метемаш. ина хеле дарунаш да, ина хеле сетка мепартоем, армировка мекунем. ина хеле сетка, ина хеле сетка мепартоем. кадомида ки дар кора иҷада ҳамаи ҳами колодесо қати ҳози бо ина процесс кор рафтеста, кор кадестиам бачо. мисол ҳамаша ина устоша меёвем, системаи фурӯш қати шиностон мекунем, система чихе производство мекунанд шиностон мекунем. чанд намуд маҳсулот мебурорад, чанд размер мебурорад, ҳамаша тарзи нозукиша мефаҳмонемтон. қати харидорое ки ҳамин маҳсулотҳоро баъзе вақт ТГМ мегирад, баъзе вақт баъзе ваё ҳастанд манипуляторчиҳо, чун клиент доранд, клиентошон дар ҷа мехаранд, клиентошон да мегиранд мебаранд. мегирен кор фармонен, кор кунен, рӯзишда ҳами 2 куб 3 куб битона агар коркар кунен, ҳами хеле колодес бурорен, рӯзишда 4 та 5 та даромади хуб мегирен. даромад аз 30,000 то 50,000 гарантиш қати агар ҳар рӯз ҳами сех кор куна даромад гирифта метонем. талабот ида бисёра. ира ина мисол худи ҳами заводора метавонанд фурӯшанд. ваёда заказ мешавад, надоранд, мегӯянд худ дори, айҷа мебиёнд, айҷа мегиранд, мебаранд. кадомида дар кора ҷои қима иҷада озираш мегирем. дар ҷои қима ҳо уҷа ҷои мошинда мерезем. ҷош аренда 2300 сомон арендаша ҷош. калони хушрӯа, ов дора, насос дора, шланг ов пеш омадагиай. хуб территорияш калони хушрӯани ҷода мешава ки установка кунӣ брези. овуш доимиай. ина овуш, ина овуш, насос ҳамиҷаай. ина ҳамиҷа овуш меравад. оянда метонен калонуш кунен, метонен ҳамиҷа площадкатона калон кунен, кор кунен. агар ҳами шахсе боша, бизнес кушодани боша, даи 100,000 сомон, 100,000 сомон да як тест тайёр мекушоӣ. бо қариб 30 чанд ҳазор да маҳсулоти тайёр дора. маҳсулоти тайёр дора, колодесу, кришкаи колодес, таги ҳар ям колодес да бо як кришкай. нархои кришка, як кришкаш 1100 сомон аст. чугунуш қати. ҳар якш нигоҳ кунем, тагишда бо кришка дора. ина ҳар як ина кришкаи чӣ дора, ҳар якаш тагошда бо кришка дора. ина ҳама ҳамин маҳсулот тайёр аст. просто айсобе ки мо худмон дига корда гузаштем, дига производствода мо худмон дар кор шава. агар ҳамчи дар кор шуд барои вай худмон мебиём, аз шумо мехарем, мефурӯшем. ина ҷо дора, иҷа ҷои склад дора, иҷа ҷои вай. ина мусуркара оянда мешава ки площадка кунӣ. ҳамҷада брезиш